Салом, бинандагони азиз. Имрӯз 6 сентябр аст ва ин ҳам барномаи хабариву таҳлили Ахбори Озодӣ. Дар нашри навбатӣ мавзӯъҳои зеринро ба баррасӣ гирифтаем. Дмитрий Медведев низ ба вакилони Думаи Русия ҳамроҳ шуда, талаб дорад, ки оилаҳои муҳоҷирони мавсимиро ба ин кишвар роҳ надиҳанд. Агар касе барои кори мавсимӣ меояд, чаро аз пасаш боз хонаводаашро меорад? Бо тарс кор пеш намеравад. Рӯзноманигорон ва ҳуқуқшиносони тоҷик мегӯянд, бояд ҳамкории созгор дошта бошанд. Ҳамаи онҳо иқрор меварзанд, ки баъди баёни фикрашон ба онҳо аз ҷониби баъзе аз ниҳодҳо фишорҳо мешавад. Ва рӯймолкашӣ набуд. Вазорати маорифи Қирғизистон хабарҳо дар бораи ҷой доштани озори хонандагони рӯймол ба сарро рад кард. Дмитрий Медведев пешниҳод дорад, ки овардани оилаҳои муҳоҷирон ба Русия манъ карда шавад. Қабл аз ӯ раиси Думаи давлатӣ ва чанде аз вакилон низ чунин талабро дар миён гузошта буданд. Муовини раиси Шӯрои амният гуфт, сухан дар бораи он муҳоҷироне меравад, ки барои кори мавсимӣ меоянд. Вай дар ин бора зимни суҳбат бо хабаргузории русӣ ТАСС иброз доштааст. Агар касе барои кори мавсимӣ меояд, чаро аз пасаш боз хонаводаашро меорад? Ба гуфтаи Медведев, ин корро барои мубориза бо таъсиси маҳаллаҳои муҳоҷирон ва ба тартиб даровардани мактабҳое, ки талабагонашон забони русиро намедонанд, анҷом додан лозим аст. Дар Русия, ки мизбони бештар аз 1 миллион муҳоҷири кории тоҷик мебошад, садҳо ҳазор кӯдаки тоҷикистонӣ дар кӯдакистону мактабҳои он ҷо таҳсил мекунанд. Раиси ҷумҳури собиқи Русия бо таъкид мегӯяд, ки фарзандони муҳоҷиронро дар мактабҳо бояд ба омӯхтани забони русӣ маҷбур кард. Постепенно, без хамства. Ба тадриҷ ва бедағалгуфторӣ бояд ба омӯхтани забон маҷбур кард. Ин номумкин аст, вақте дар баъзе аз синфҳо як аз чор се ҳиссаи хонандагон забони русиро намедонанд. Касе омӯхтанӣ нест, набояд роҳ дода шавад. Постепенно все-таки их заставлять это учить. А кто не учит? Ҳомиёни ҳуқуқ бар инанд, ки доман задани масъалаи муҳоҷирон як талоши Русия барои дур кардани афкори умум аз мушкилоти дохиливу ҷанг дар Украина аст. Валентина Чупик, яке аз ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирон, ки барои кораш ӯро аз Русия ронданд, чанде пеш ба Радиои Озодӣ гуфт, ҳадафи ин ҳама кори мақомоти Русия дур кардани таваҷҷӯҳи аҳолӣ аз қарорҳои баде аст, ки ҳукуматдорони Русия қабул мекунанд. Дар ҳамин ҳол, Бонки Ҷаҳонӣ тағйирот дар қонунгузориҳои Русия дар самти муҳоҷирати меҳнатӣ ва поин рафтани рубли русиро аз омилҳое медонад, ки метавонад ба рушди иқтисоди Тоҷикистон таъсир гузорад. Ин ниҳоди байналмилалии молӣ чунин пешбиниашро дар як гузориши тозаи худ зикр карда, гуфтааст, бо кам шудани ҳаҷми интиқоли пули муҳоҷирон суръати рушди иқтисоди Тоҷикистон ҳам суст хоҳад шуд. Ҷузъиёти ин арзёбӣ ва дигар чуну чарои гузоришро ҳамкоронам Алишер Зарифӣ ва Барод Юсуфӣ пешкаши шумо мекунанд. Кор аст, кор бисёр. Наврӯз тақрибан 20 сол боз дар Русия муҳоҷири меҳнатӣ аст. Дар сохтмон ва дигар корҳо заҳмат мекашад, то зиндагии хонаводаашро дар Тоҷикистон пеш барад. Мегӯяд, дар чанд моҳи ахир будубошаш дар Русия мушкил шуда, даромадаш ҳам коҳиш ёфтааст. Ҳозир хай, аз сабаби рейдҳо, аз сабаби проверка бисёр шидагиай. Кор аст, кор бисёр, тафтишот бисёр шидагиай. Мардума бисёртар депортатсия кардан, роҳӣ кардесанд. Хай, бо ойлика мегирӣ, Тоҷикистон ракӣ мекунӣ, аввал бад 150 сомон, ҳозир 118, 20, 16, 15. Хела ба ҷайби муҳоҷиро уже зарар овардагиай. Бонки Ҷаҳонӣ дар гузориши ахири худ навиштааст, ки соли гузашта рушди иқтисоди Тоҷикистон 8,3% будааст. Ин бонк пешгӯӣ кардааст, ки дар пайи мушкилоти муҳоҷирони корӣ дар Русия, ки пас аз ҳамла ба толори консертии Крокус сурат гирифт, даромади муҳоҷирон коҳиш меёбад. Ин метавонад як омили коҳиш ёфтани рушди иқтисоди Тоҷикистон дар соли ҷорӣ то 6,5% шавад. Иқтисоддонҳо бар инанд, ки чунин пешгӯӣ ба ҳақиқат наздик буда, зеро дар баробари мушкилоти муҳоҷирон дигар омилҳое ҳаст, ки ба рушди иқтисоди кишвар таъсири манфӣ хоҳад расонд. Албатта, ҳукумати Тоҷикистон дар 2 соли оянда як давраи хеле, ба назар мерасад, душворе дар пеш хоҳад дошт, чунки аз як сӯ эҳтимоли кам шудани даромади муҳоҷирони кории тоҷик, сахттар шудани вазъи кору зиндагии онҳо дар Русия. Аз эҳтимол дур нест. Аз сӯи дигар, дар 2 соли оянда Тоҷикистон бояд қарзи асосие, ки аз ҳисоби фурӯши авроқҳои гаронбаҳо ва ё ҳамон евробондҳое, ки ба беш аз 500 миллион доллар фурӯхта буд, бояд онҳоро баргардонад ва ин албатта сарбории бисёр гароне барои буҷаи Тоҷикистон хоҳад буд. Ва аз сӯи дигар, ҳанӯз ҳам сохтмони нерӯгоҳи Роғун идома дорад, ки хеле хазинаи калоне талаб мекунад, аз буҷаи кишвар пули калоне барои он харҷ мешавад. Мақомоти тоҷик то ҳол ба ин арзёбии Бонки Ҷаҳонӣ вокуниш накардааст ва рӯзи 4 сентябр аз Вазорати рушди иқтисод барои шарҳи мавзӯъ ба тамосҳои мо посух надоданд. Дар умум, блоки иқтисодии Тоҷикистон аксар вақт пешгӯиҳои созмонҳои байналмилалиро, мисли Бонки Ҷаҳонӣ, дар мавриди коҳиши рушди иқтисоди кишвар қабул надоранд. Дар Вазорати рушди иқтисод ва савдо гуфтанд, дар 6 моҳаи якуми соли равон устувории нишондодҳои макроиқтисодӣ дар Тоҷикистон дар маҷмӯъ таъмин гардида, ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ 61,7 миллиард сомонӣ ва суръати рушди воқеии он 8,2 фоизро ташкил додааст. Пешгӯии Бонки Ҷаҳонӣ аз паёмадҳои коҳиши пулҳои интиқолии муҳоҷирони корӣ дар ҳолест, ки мақомоти Тоҷикистон дар чанд соли ахир аз гуфтани ҳаҷми пули фиристодаи муҳоҷирони меҳнатӣ худдорӣ мекунанд. Бино ба арзёбии созмонҳои байналмилалӣ, пули интиқолии муҳоҷирони тоҷик ба сеяки маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ баробар аст. Шумо барномаи ахбори Радиои Озодиро тамошо доред. Як созмони ҷамъиятӣ дар шимоли Тоҷикистон тасмим гирифтааст, ки вакилони мудофеъу фаъолони ҷомеаи шаҳрвандиро бо рӯзноманигорон наздик созад. Ба андешаи ин созмон, дар чанд соли охир байни тарафҳо холигие ба вуҷуд омадаву дар баррасии мушкилоти ҷомеа бо якдигар ҳамкорӣ надоранд. Вале бархе рӯзноманигорон мегӯянд, барои дур шудани созмонҳо омилҳои берунӣ сабабгор ҳастанд. Фарзон Муҳаммадӣ аз ҳамоиши онҳо гузориш медиҳад. Ташкилоти ҷамъиятӣ «Ибтидо» дуюмин маротиба рӯзноманигорону блогерҳо ва ҳуқуқшиносону фаъолони ҷомеаи шаҳрвандиро дар шаҳри Хуҷанд ба ҳам гирд овард. Ҳудуди 50 нафар иштирокдорон дар ин ҳамоиш роҳҳои баррасии мушкилоти умдаи ҷомеаро бо ҳам баррасӣ карданд. Ташаббускорони он мегӯянд, ки дар чанд соли охир ҳамкории ҷонибҳо камранг шудааст. Дар баъзе мавридҳо ҳамкорони мо, яъне намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ, аз ҷумла ташкилотҳои ҷамъиятӣ, адвокатҳо, ҳуқуқшиносон, журналистон, гила мекарданд, ки дар кори ҳамдигар ҳамкорӣ кам мекунанд ё ин ки аз ҳамкорӣ кардан худдорӣ мекунанд. Ва ҳатто дар баъзе мавридҳое буд, ки ба журналистон, яъне, мусоҳиба намекарданд ҳатто. Ва мо ба хулосӣ омадем, ки як вохӯрӣ ташкил кунем ва силсила вохӯриҳо аниқтараш, ва то андозае кӯшиш кунем, ки дар байни ҳамин касбу кори гуногун, яъне намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ, як пул бошад, яъне мост бошад, ки онҳоро наздик кунад. Хабарнигорон ва намояндагони ниҳодҳои хабарӣ дар вилояти Суғд мегӯянд, ки дар минтақа дастрасӣ ба иттилоъ агар як мушкили умда гардида бошад, ҳамкории ками фаъолони ҷамъиятиву коршиносон аз ташкилотҳо доманаи кори онҳоро танг кардааст. Яъне барои рӯшану возеҳ тақдим кардани мавзӯу матлаб суҳбаткунандагон кам шудаанд ва озодии баён ҳам то ҳадде зери суол рафтааст. Мо ҳамагӣ дар минтақа, масалан, як устод Негматулло Мирсаидова пайваста коршинос мегирем, чунки, масалан, дар суҳбатҳои бидуни сабт ҳамаи онҳо иқрор меварзанд, ки баъди баёни фикрашон ба онҳо аз ҷониби баъзе аз ниҳодҳо фишорҳо мешавад, ҳатто коршиносони масоили иҷтимоӣ. Бинобар ҳамин, шахсан ман дар аксар матлабҳое, ки ҳатто таҳқиқотӣ не, таҳлили оддиам бошад, ман мушкилӣ мекашам. То есть мне приходится порой обращаться в Кыргызстан, в Узбекистан, в Казахстан. Ман маҷбур мешавам, ки ба коршиносони Қирғизистон, Узбекистон, Қазоқистон барои дарёфти назар муроҷиат намоям. Барои баъзе мавзӯъҳо ёфтани коршинос хеле душвор шудааст. Ин ҳамоиш кӯмак мекунад, ки ҳамкориро ба роҳ монем ва боз ҳам дар баррасии мавзӯъҳо кӯмак намоем. Фаъолияти мо баъдан натиҷабахш хоҳад шуд. Более плодотворное. Иштирокдорон дар ду ҳамоиш сари он баҳс доштанд, ки ҷонибҳо вазъияти ҳамдигарро кам дарк мекунанд ва ин боис ба ихтилофи назар мегардаду ҳамчунин ҳамкориро камранг месозад. Ҳуқуқшиносону вакилони мудофеъ мегӯянд, ки саҳми рӯзноманигорон дар баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии одамон назаррас аст, аммо баъзе омилҳои таъсиррасон ин равандро суст кардааст. Ман ҳамчун адвокат пеш аз он ки бо рӯзноманигорон ҳамкорӣ барам, аввал фикр мекунам, ки ҳамин ҳамкорӣ бо рӯзноманигор, бо журналистҳо оё ба манфиати кори ман ҳалли мусбӣ дорад ё ҳалли манфӣ. Барои ҳамин вақте ки мо аз наздик бо ҳамин журналистҳо шинос мешиму корбарӣ мекунем, боварии якдигарро ба ҳам чи журналистҳо, журналистҳо ба адвокатҳо ё бо ташкилотҳои ҷамъиятӣ, ба фикрам, зичтар менамояд. Албатта, то ин вақт низ рӯзноманигорон бо ҳуқуқшиносон кор мекарданд, суолашон пайдо шавад, давида мерафтанд. Блогерон маводҳои ташкилотҳои ҷамъиятӣ дар саҳифаи худашон мемонданд, лекин ин иқдом аз он ҷиҳат хуб аст, ки минбаъд онҳо метавонанд баъзан масъалаҳоро якҷоя амалӣ кунанд, ки ин албатта бар манфиати кор аст. Созмони ҷамъиятӣ ибтидо 3 сол пеш барои роҳандозии се ҳадаф таъсис ёфтааст: муттаҳидии ҷомеаи шаҳрвандӣ барои рушди осебнопазир, инкишофи ҳуқуқу озодиҳои ташкилотҳо ва фаъол будани ҷавонон дар қабули ҷараёни тасмимҳо. Ин ҳамоиш ҳам ҷузъе аз ин ҳадафҳо баён мегардад. Баргузории чунин ҳамоишҳо дар ҳолест, ки созмонҳои байналмилалӣ ва дипломатҳои кишварҳои ғарбӣ аз ҳукумати Тоҷикистон борҳо хостанд, ки ба рушди озодии баён монеа нашавад. Тоҷикистон дар шохис ё индекси имсолаи озодии баён, ки онро Гузоришгарони бидуни марз рӯзи 3 май нашр кард, ду зина поин рафт ва дар мақоми 155-ум ҷой гирифт. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд. Барномаро идома медиҳам. Вазорати маориф ва илми Қирғизистон гуфтааст, хабарҳо дар бораи дар баъзе мактабҳои кишвар аз сари хонандагон иҷборан кашидани рӯймол асоси воқеӣ надоранд. Ниҳоди мазкур ҳамчунин ҳушдор додааст, ки барои паҳн кардани иттилои бардурӯғ ҷавобгарӣ пешбинӣ шудааст. Боиси чунин вокуниши вазорат нашри хабарҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ гардид, ки гӯё дар муассисаҳои таълимӣ хонандагони рӯймолдорро озор медиҳанд. Идомаи мавзӯъро аз Каюмарсияту мешунавем. Як вакили парлумони Қирғизистон гуфт, ки дар баъзе аз мактабҳо омӯзгорон хонандагонро маҷбур мекунанд, ки бе рӯймол ба дарс биёянд. Ба қавли Ҷалолиддин Нурбоев, ин боиси сару садоҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ мешавад. Ӯ аз намояндаи президент, девони вазирон ва парлумони Қирғизистон даъват кард, ки кӯдаконро ҳимоят кунанд. Баъзе муаллимоне, ки аз мавзӯъ чандон огаҳӣ надоранд, хонандагони рӯймолпӯшро озор медиҳанд. Ин боиси шарҳҳои манфӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ мегардад. Алмосбек Охунҷонович, аз шумо хоҳиш мекунам, ки ба чунин амалҳо баҳои ҳуқуқӣ бидиҳед. Бигзор Вазорати маориф якҷоя бо додситонӣ муайян кунад, ки ин дар кадом мактабҳо рӯй медиҳад. Агар ману шумо ҳуқуқи конститутсионии шаҳрвандонро муҳофизат карда натавонем, пас кӣ ин корро мекунад? Рӯзи 2 сентябр дар шабакаҳои иҷтимоӣ хабарҳое нашр шуданд, ки дар баъзе аз мактабҳо аз сари хонандагон рӯймолҳояшонро маҷбурӣ мегиранд. Вазорати маорифи Қирғизистон ин далелҳоро рад карда, таъкид намуд, ки тибқи қонуни асосии кишвар ҳеҷ кас наметавонад аз рӯи мазҳаб табъиз шавад. Барои хонандагони синфҳои аз 1 то 11 талаботи ягонаи либоси мактабӣ тасдиқ шудааст. Намуди умумии либоси талабагон, рангу услуби он бояд ба услуби классикӣ мувофиқ бошад. Ин талабот рӯймолро дар бар намегирад. Вазорат ҳамроҳ бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ барои тафтиши иттилооте, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн шудааст, кор мебарад. Мақомоти Қирғизистон ҳушдор доданд, ки шаҳрвандонро барои паҳн кардани маълумоти дурӯғ метавонанд ба ҷавобгарӣ кашанд. Ва як хабари фарҳангӣ. Далер Назаров, овозхони саршиноси тоҷик, дар арафаи зодрӯзаш ба ҷоизаи давлатии Рӯдакӣ сазовор шуд. Ҷоизаро дар як маҳфили рӯзи 6 сентябр Абдулло Раҳмонзода, дастёри президенти Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа, ба овозхони шинохта тақдим намуд. Далер Назаров, овозхони 65-солаи тоҷик, ки аз охирҳои солҳои 70-уми қарни гузашта рӯи саҳнаи ҳунар омад ва аз он замон то имрӯз маҳбуби мардум мебошад. Ӯ 8 сентябри соли 1959 дар шаҳри Душанбе дар оилаи санъатшинос Меҳрубон Назаров ба дунё омадааст. Бо вуҷуди он ки Далер Назаров яке аз пуркортарин санъаткорони муосири тоҷик гуфта мешавад, то ҳол ҳеҷ унвону ҷоизаҳои давлатӣ надошт. Ва, дӯстони азиз, фурсате, ки дар ихтиёр доштем, анҷом ёфт. Ташаккур, ки то поёни барнома моро тамошо кардед. Албатта, хабарҳои аз ин бештару, чун ҳамеша, дар вебсайти озодӣ.org ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбуку, Инстаграм, Иксу, Телеграм, Тиктоку, Ютуб ба дастрас кардан метавонед. Дар 2 рӯзи оянда бароятон истироҳати хуб мехоҳем. Худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳдорад.